Муҳтарам дӯстдорони футбол, кризиси молиявӣ аз сабаби пандемияи коронавирус ба бисёри дастаҳо хабар расонд, ки трансферҳои дар кореяшонро амалӣ созанд. Нигоҳ накарда ба нарасидани маблағ, дастаҳо ҳамаи корро мекунанд, ки пурқувват шаванд. Имрӯз дар барнома гап мезанем дар бораи он, ки чӣ хел Барселона трансфери Криштиану Роналдуро рад кард, ба ҷои Диего Коста Атлетико Мадрид киро харид ва барои чӣ Реал намехоҳад ба бозигарони худ маоши баланд диҳад. Дар бораи ҳамаи ин хабарҳо мо ҳозир гап мезанем. Бародарон, канал нав кушода шудааст ва ба дастгирии шумо эҳтиёҷ дорад. Барои ҳамин дар канал обуна шуда зангулачаро зер кунед ва ҳамчунин лайки қиматбоҳои худро аз ёд набароред. Акнун дар ягон ҷо ба ҳузур шинед, мо бошад сар мекунем. Маурисио Почеттино аввалин ҷоизаи худро ҳамчун тренер соҳиб гардид. Дар бозии Суперкубок ПСЖ дастаи Марселро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард. Ин аввалин ҷоиза дар фаъолияти мутахассиси аргентинӣ мебошад. Ӯ аз соли 2009 дар дастаҳои гуногун кор карда, ягон бор ғолиб нагардида буд. Фақат 2 маротиба дар финали мусобиқа иштирок кард. Соли 2015 бо дастаи Тоттенхем дар Кубоки Лига ва соли 2019 дар Лигаи Чемпионҳо. Ҳардуи дафъа ҳам дастаи шаҳри Лондон ба мағлубият рӯбарӯ шуд. Дар худи Париж Маурисио Почеттино пештар аз ин ба гирифтани ҷоиза муваффақ гардида буд. Ба ҳайси футболбоз соли 2001 ӯ бо дастаи ПСЖ дар мусобиқаи Кубок Интертото ғалаба кард. 2 январ Маурисио Почеттино ҳамчун тренер ба дастаи ПСЖ баргашт ва аввалин ҷоизаи худро ба даст овард. Дар 11 рӯзи фаъолияти худ дар дастаи ПСЖ ӯ ҷоизаи бисёртар ба даст овард, назар ба 11 соле, ки пештар аз ин дар дастаҳои дигар кор мекард. Дар Франсия бурди ҷоиза ҳоло дар пеш аст. Агар бо футболбозон ҷанҷол накунад ва супоришҳои шайхҳои арабро бечуну чаро иҷро намояд, дар охир аз ҳама тренери ҷоизадор аз кишвари Аргентина мегардад. Дар Франсия 2 ҷоизаи дигар барои ӯ ва дастаи ПСЖ нақд мебошад, лекин ҳадафи асосии дастаи шаҳри Париж Лигаи Чемпионҳо аст. Дар ин мусобиқа ПСЖ бо Барселона рақобат мекунад. Маурисио Почеттино ҳамчун собиқ тренери дастаи Испаньол бо Барселона муносибати сард дорад. Дӯстон, рӯзи 14 январ полуфинали Кубоки Испания мегузарад байни Реал Мадрид ва Атлетик Билбао. Ширкати 1xBet ба ғолибияти дастаи шаҳона боварӣ дорад. Аммо ман дар он ставка мемонам, ки ҳардуи дастаҳо гол мезананд бо коэффициенти 1,91. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ҳамчунин ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди Гайруф дар аввалин ставка гардагиятон соҳиби $100 гардед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Лукас Васкес бо дастаи Реал Мадрид шартномаи худро дароз карда наметавонад. Пешниҳоди навбатии дастаи шаҳона аз сӯи ӯ рад карда шуд. Реал Мадрид бо сабаби мушкилоти молӣ имкон надорад ба футболбозон маблағи зиёд пардохт намояд. Ҳини дароз кардани шартнома сарфи маблағ мақсади асосии онҳо мебошад. Табиист, ки бозигарон аз ин қаноатманд нестанд ва дар ҷустуҷӯи варианти дигар афтоданд. Аз миёни футболбозон то ин дам танҳо Модрич розӣ шудааст, ки маоши худро кам кунад. Ҳатто капитани даста розӣ нашуд ба даста кӯмак кунад ва ба эҳтимоли зиёд аз даста меравад. Нафари навбатӣ Лукас Васкес мебошад, ки намехоҳад бо маоши кам шартнома ба имзо расонад, чунки дар дастаҳои дигар ин маблағро ба ӯ пардохт мекунанд. Ба иттилои маҷаллаи The Sun, дастаи Арсенал ба футболбози 29-солаи тими мунтахаби Испания ва Реал Мадрид таваҷҷӯҳ зӯр кардааст. Лукас Васкес тобистон метавонад ба Англия сафар кунад. Дастаи Арсенал барои ин футболбоз омодааст €15 миллион пардохт намояд. Таваҷҷӯҳ кардаи дар бозии охир Лукас Васкес хеле фаъол мебошад ва дар майдон аз бозигарони дигар фарқ дорад. Худашро ба харидорон нишон медиҳад. Зиҳнии Зидан дар миёни тренерҳо бо як хусусияти худ фарқкунанда мебошад. Ӯ бисёр ба эксперимент даст мезанад. Бо ин сабаб як гурӯҳи футболбозон қурбон мешаванд ва аз бозии ками худ шикоят доранд. Васкес ҳоло ҳам бозигари ротатсия мебошад ва дар мавқеи худаш ҳаракат намекунад. Ин ҳам сабаб шуда метавонад, ки футболбоз тарки даста намояд. Атлетико акнун аниқ дар Испания чемпион мешавад, чунки онҳо Дембелеро аренда гирифтанд. Ҳамлагари Лион Муса Дембеле расман ба Атлетико гузашт. Дастаи шаҳри Мадрид барои як мавсим ба дастаи Лион 1,5 миллион пардохт мекунанд. Атлетико агар аз бозии Дембеле қаноатманд шавад, метавонад бо нархи 35 миллион евро ба пуррагӣ ӯро харидорӣ намояд. Дембеле ивазкунандаи Диего Коста мебошад. Дар навбати худ дастаи Лион Ислом Слиманиро бепул соҳиб гардид. Ба ин Дембеле ҳам Барселона талабгор буд. Мисли Депай гуфтушунид бо дастаи Лион пеш нарафт. Атлетико дар муддати як ҳафта ба мувофиқа расид ва ҳам шарту шароити трансфер ба тӯҳфаи солинавӣ монанд аст. Ҳамагӣ бар ивази 1,5 миллион Дембеле метавонад барои чемпион шудани Атлетико кӯмак намояд. Тасаввур мекунед,
бо ду ҳамлагарони нав Суарес ва Дембеле дастаи шаҳри Мадрид дар Испания ба ҳокимияти Реал ва Барселона нуқта гузошта чемпион шавад. Луис Суарес акнун боз ҳам барои голзанӣ ташна хоҳад шуд. Атлетико бисёртар бо як ҳамлагар бозӣ мекунад ва рақобати Дембеле бо Суарес ба фоидаи даста аст. Соли 2003 Криштиану Роналду мехост ба дастаи Барселона гузарад, лекин ҷавоби рад гирифт. Дастаи шаҳри Каталония ба хотири Роналдино аз бозингари португалӣ даст кашид. Номзад ба мақоми президенти дастаи Барселона Жоан Лапорта сирри ниҳонро фош карда гуфт, ки соли 2003 як агенти футбол ба онҳо харидорӣ кардани Роналдуро пешниҳод кард. Дастаи Спортинг мехост бозингари худро ба Манчестер Юнайтед бо нархи 19 миллион евро фурӯшад. Барои мо арзонтар карда буданд. 17 миллион евро кофӣ буд, ки Криштиану Роналду бозингари Барселона шавад. Лекин мо харидорӣ кардани Роналдино ва Маркесро ба нақша гирифта будем. Барои мо дар маркази майдон бозингар лозим буд. Роналду бошад футболбози канор ба ҳисоб меравад. умуман ҳамаи мавқеъҳо банд буд. Аз ин хотир мо аз ин трансфер даст кашидем. Ман ҳеҷ гоҳ аз ин афсӯс намехӯрам, гуфт собиқ президенти дастаи Барселона дар интервюи худ бо маҷалаи Иньестазо. Жоан Лапорта ишора кард, ки тавассути Рафаэл Маркес бозингари португалӣ талош карда буд ба дастаи Барселона гузарад. Легендаи Барселона ва тими мунтахаби Мексика ҳамон вақт дар дастаи Спортинг ҳамроҳ бо Роналду бозӣ мекард. Ин аз он дарак медиҳад, ки дар ҳақиқат чунин имконият вуҷуд доштааст. Роналду метавонист ба дастаи Барселона гузарад, лекин ҳамон вақт Роналдино воқеан ҳам хеле машҳур буд ва интизор мерафт, ки дар оянда бозингари беҳтарини ҷаҳон шавад. Бозингари бразилӣ давоми солҳои зиёд мухлисонро хурсанд кард. Роналду бошад ба Манчестер гузашта худро ба ҷаҳониён муаррифӣ намуд ва то ҳол дар сатҳи баланд бозӣ мекунад. Ҳамон сол ба хиёлам Барселона бозингари дигари португалиро харидорӣ кард. Дар хотиратон бошад, Куарезма бо истеъдоди худ аз Роналду беҳтар буд, лекин характери соз надошт. Криштиану бар ивази меҳнату машаққат ва мураббии машҳур сэр Алекс Фергюсон ба ин дараҷа расид. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам, ки ҷудкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набаред лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед, ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.